Ассалому алайкум азинда саломат хонада сабан бошед. Гуфтам амати модарам ки бараги кулобигим хезам. Баъд аудиторияда мебинам чӣ одамо менависанд. Бахшиш. Модарам амати мегӯям ки қаҳри мара нахезонам ки раги кулобигим қати хезам ба ҳамаи гапои зура гап мезанам. Мо дар раг раги кулобӣ дорем бо падар бобои падарам модарам гузаштагонашон аз тарафи сарихосоли кулоба мо гапа дар рӯи одам гап мезанем. Тоҷикӣ мегӯянд дангал. Ман ба шумо боз мегӯям ки аудиторияи ман аудитория ҷои суханҳои қабеҳ нест, ҷои ғайбату сухангӯӣ, фитнаандозӣ, тӯҳмат кардан, бухтон кардани касе нести. Аудиторияи ман ҷое ки сухани хуб мешунавед, панду насиҳат мешунавед. Ман аз ояти Қуръон, аз ҳадисҳои пайғамбарам салам, аз суханҳои шоирҳо, аз суханҳои мардҳои ҳикматдон, аз равоншуносон, аз ҳамаи олимҳои аз замони одам то ин дам ба шумо маълумотҳоро гирифта мағзи суханро ба шумо мегӯям, мағзашро ба шумо мерасонам. Гуфтиам ӯ тоҷико ки хоида метиҳам, шумо фақат қурт мекунед. Тамом мешинед ҷотонда, мисле ки модар ба кӯдак хоида даданаш мемонад ки мисол қурт мекунад. Ман ба шумо ҳам хел илму донишро хоида метиҳам, шумо фақат қурт кунед. қурт яъне ки аз худ кунед. наметавонед карда, ин мушкили шумост ки шумо китоб нахондаед, шумо ягон мактабро нағз нахондаед, ин ки муаллимро дар вақти дарс хондан дар мактаб нигоҳ накарде ба тарафаш дарсро аз кардагӣ нестен. пас хондан ҳеҷ дер намешавад. ҳозирам гиред як китоб хонед, як маълумот гиред. бале мегӯяд ки дар ҳадди пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки аз гаҳвора то ба гур илмро биҷӯй, илмро биҷӯй гуфтагия. ҳатто мега илм дар хитои бошад, онро биҷӯй, яъне ки чӣ қадар масофааш дурам бошад, мисол онро аз худ кун. ман чӣ қадар масофаро рафта дар худи Африка 5 сол хонда омадам. чӣ қадар масофаро тай карда аз Тоҷикистон ба ин кишваре ки ҳастам, ин ҷое ки мо ҳастем, аз Москва бо самолёт 8 соат 20 дақиқа парвоз мекунам. ин қадар раҳи дур мо омада дар ин ҷо бо маълумоти тиббиро гирифтам. аз шумо дар ҷои нишастатон метавонед инчуне ки як китобро гирифта, як саҳифа занеду хонеду як маълумотро гиред. ё ки як неми бози электронни китобо дар ютуб пур ҳаст, пур рехтагӣ гуфтаҷо гирин хонен. Қуръон ҳаст бо тарҷимааш ба забони рус, Қуръон ҳаст тарҷима ба забони тоҷикӣ, китобҳои савдогарҳо ҳаст, кадом намуди китоб ба шумо маъқул аст гиред хонеду пеш равед бо савод. мо ба Тоҷикистон ба пеш гуфтан қати мо ҳамиха пеш намераем, ҳамиха гап қати мега ку бо даҳон ҳалво гуфтан бахшиш таги дарахт омадан бо бинӣ мехӯрад, бо ҳалво гуфтан даҳон ширин намешавад. ҳаст ҳалворо мепазем ва дар тавақ мемонем мехӯрем. ба пеш гуфтан қати Тоҷикистон ба гап қати пеш намерад, ба пеш ба саводу ба ҳунар ба маҳорат ба пеш мерад. Тоҷикистони мо Тоҷикистон мутахассиси болаёқат пеш мебарад, мутахассиси болаёқат. бале хондагӣ, диплом гирифтагӣ бо савод пеш мебарад, не ин ки як инсони ба гап қати бихеза хезаду санг занаду кино чӣ мегӯянд суханҳои қабеҳ нависа дар комментарии ман барои инсонҳо. бинем одами пиён мара ҳачи гуфтеса бинем худаш ба як зура расид, як каҷала нима мара мега дидем дашном дод, ман ҳеҷ нагуфтам, дидем сукут кардам. ҳол беустар рава масте маст мара дашном алҳамдулилла дашномшо ҳамин чӣ гуфт ана ин гуна ин ғайри мусалмон аст. ман механдам дашном дод мека шумо мара дашном надиҳед ҳарчи дар омада да падез худованд сабр кунад. ана ки нигоҳ кунед, як китоб мисол китобҳо гуфтам ку чи аст дар шакли электронӣ аст, гиред хонед ё ки як видеои чӣ мегӯянд фоиданока тамошо кунед. ина бинем ман раҳбара шумо да видео мекунам, дашномаи одаморо шунидаам, дашном додам, лекин ман видеоемро давом додастам ку барои ки Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон мо ба пеш мебарем бо ёрии саводамон, донишамон, касбу ҳунарамон. хе ба гапи холӣ қати намешавад. мегӯям ку бо мегӯям ку бо ҳалво гуфтан даҳон ширин намешавад, ҳалворо мепазем ба меёрем мекунем. барои мин илтимос ҷавонон, духтарако, бачакҳои хушрӯ гуфти раҳмати падар модар мефтанд вақте ки ҳамкурсои ҷияном меомада, ҳамкурсои хоҳарам, духтаракҳои хушрӯ, бачакҳои хушрӯ, ман ба шумо бачакҳои хушрӯ, духтаракҳои хушрӯ хонед, илму ҳунар гиред, маҳорат, касбу ҳунар гиред, кори сиёҳ мекунед. ин кори сиёҳ аст ки мисол раҳрӯю, мисол ки
میگن کاری وزنی است که کاری شب اومده یک صفحه کتاب گیرید خونید یک کتاب رو تماشا کنید یک کتابی چی میگن در آنلاین ده هست خونید یک فیلم های چی میگن منفیت نوک تماشا کنید که معنی سر شما پیش شود انکشاف یابد چیزهای چی میگن ضرر تماشا کنید معنی سر شما خراب میشه بعد در سن یوش جوانی تو میدونید چی میشه الزگیمر میگن کو فراموش همه چیزهای گذشته رو فراموش میکنید چیزهای امروزه رو در یاد میارید این بیماری الزگیمر از 50 ساله علاقه شده ایستادن از یوشی پیش از 70-80 بالا میشدن حالا از 50 سالگی علاقه این بیماری میشن بیماری که گذشتهش رو فراموش میکنند و تماما حاضرش رو در یادش هست برای اینکه معاینه سر خالی باشه نمیشه وقتی که معاینه سر شما که یگان معلومات داشته باشه ان شاء الله به این بیماری گرفتار نمیشه و این بیماری دچار نخواهید شد خب میادارم شما